Ассалому алайкум, дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам, ки шумо соз ҳастед, хуб ҳастед. Алҳамдулиллоҳ, ки мо созем, хубем. Ина ман ай кор биромадам, магазин биромадам, камтар харид кардам. Дадаш чанд рӯз шудагӣ буд набудак, и бега насиб кунам, меоя, я ош кунам гуфта, савзӣ надоштам. Ҳамроҳ омадам магазин, савзӣ мехарам гуфтам. Бо чанд чизи дига харид кардем, биромадам. Дӯстони азиз, ҳамихе ҳаво хунукай, намедонам, 21 градусай, 24 градусай. Ай хунука ҳеҷ ка нест берунда. Ҳар вақт иҷода вақти кӯдако бозӣ мекарданд, ҳозир ҳамихе хунукай, ки ягон кас берунда нестай. Хеле, тамошобинони азиз, хай, ошкӣ кардам, шуморо қатъӣ мегирам, якҷоя ош мекунем. Хеле, тамошобинони азиз, дастом ях кард. Перчаткиам дошта бошӣ, ки всё равно ҳаво ганда хунук кардааст. Вақте дадаш боша, ай кор ҳамон мерава, меёра, мебара. Чанд рӯз шудагӣ буд набуд, кор нара гуфта, ҳаво ганда хунук кардааст. Чанд рӯз кор нарафтагӣ буда, бо имрӯз кор биромада. Лекин дар ҳақиқат хунуки бад намешавад. Хушрӯй, ёлка пури барф шудааст. Ира бинед, тамошобинони азиз, мефурад тамошо куниву, лекин ай хунука намефурад, ки берун бироӣ. Инам хеле, тамошобинони азиз. Тамошобинони азиз, ай магазин харид карда омадем. Чӣ харидам? Помидор, савзӣ, бодринг солёный, скидка буда, гирифтум. Хай, ягон рӯз як ягон чӣ пухтум, дар кор мешавад. Бодринг гирифтам. ضياء منه القمر يستحيي، كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين، في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جديد يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحبه، فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيقي النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى. لليتامى دفاع. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. يا مصطفى مصطفى يا نوراني نور الله، يا خاتم الأنبياء يا سيد المرسلين. يا مصطفى مصطفى يا نوراني نور الله، يا خاتم الأنبياء يا سيد المرسلين. يا رب العالمين الله الله، صل على طه الأمين الله الله، في كل وقت وحين الله الله. املأ قلبي باليقين الله الله، ثبتني على هذا الدين الله الله، واغفر لي والمسلمين.